салом, набираҳои ширини ман. мебинам ки шумо интизори афсонаед. бисёр хуб. имрӯз ман ба шумо афсонаеро нақл мекунам ки аз афсонаҳои халқии тоҷикӣ гирифта шудааст. номи ин афсона рӯбо ва мусича мебошад. буд набуд, будгор буд. кулах набуд, шудгор буд. дар як замон, дар як мамлакате як чинори баланде буд. дар як шохи ин чинори баланд мусича лона гузошту дар он ҷо зиндагӣ мекард. рӯзе мусича тухм мегузорад ва чӯҷа мебарорад. чӯҷаҳояш калонакак мешаванд ва рӯбо аз куҷое дарак меёбаду ба таги чинор меояд ва дар он ҷо дам мегираду ба баландӣ нигоҳ мекунад ва мегӯяд: ҳой мусича, мусича, маро мешунавӣ? кани бачаҳоятро парто. агар напартоӣ, ба болои дарахт баромада ҳам худатро мехӯрам, ҳам мусичаҳоятро мехӯраму ҳам хонаатро оташ мезанам. мусича аз ин суханҳои рӯбо дир дир меларзид, метарсид ва чӯҷаҳояшро якта якта ба замин мепартофт. рӯбо мазза карда чӯҷаҳои мусичаро мехӯрд ва думашро ликонда мегурехт. ҳамин вақт сари чанд моҳ мегузашту мусича боз тухм мекунад ва аз тухм чӯҷа мебарорад. рӯбо пайдо мешавад, боз ба таги чинор омада дам мегираду ба мусича мегӯяд: ҳой мусича, гапи маро мешунавӣ? кани якто чӯҷаҳоятро парто. агар напартоӣ, ба болои дарахт мебарояму аввал худатро мехӯрам, баъд чӯҷаҳоятро мехӯраму ана баъд хонаатро оташ мезанам. шумо чӣ гумон мекунед, бачаҳо? бале, мусича боз чӯҷаҳояшро якта якта бубахшед, дилам ба чӯҷаҳо месӯзад. ваҳ, мусича чӯҷаҳояшро якта якта ба замин партофт ва рӯбо чӯҷаҳоро мазза карда хӯрду боз думашро ликонда рафт. мусича зор зор гирья мекард, зор зор фарёд мекард, фиғон мебардошт. аз фиғони ӯ зоғ зуд парида ба назди ҳамсояаш меояд ва ба мусича мегӯяд: ҳой мусичаҷон, ту чӣ ин қадар фиғон мебардорӣ? мусича мегӯяд: оҳ, дардамро ба кӣ гӯям? кӣ маро мешунавад? зоғ мегӯяд: ба ман гӯй, чӣ алам дорӣ? оҳ, дугонаҷон, дар ташвишам, дар ташвиш. баъд мегӯяд ки рӯбо ҳамеша дар вақти чӯҷабарории ман дар таги чинор меояду ба ман садо мекунад: ҳой мусича, кани кӯдакҳоятро парто. агар напартоӣ, худатро мехӯрам, мусичаҳоятро мехӯрам, ана баъд хонаатро оташ мезанам. зоғ механдаду мегӯяд: мусича, ту ин қадар соддаю нодон будаӣ.
рӯбо ҳарчанд зӯр занад ҳам ба болои дарахт баромада наметавонад ва ба мусичаҳои ту зарарашро ҳам расонда наметавонад. Мусича мегӯяд ки вай вай, агар барвақттар ман аз ин ҳол хабардор мешудам, ҳеҷ вақт ин корро намекардам. Ташаккур ба ту Зоғ. Зоғ мегӯяд ки агар ин дафъа биёяд, ба вай гӯй ки гум шав аз таги чинор, набошад аҷалатро мебинӣ. Мусича суханҳои Зоғро гӯш мекунаду ва мегӯяд: майлаш Дугонаҷон, ман ҳамин гапи гуфтагии туро мекунам. Ва рӯзи дигар рӯбоҳ пайдо мешавад ва боз ба сӯи мусича нигоҳ мекунаду нав дод заданӣ буд ки мусича ба ӯ мегӯяд: ҳой, рӯбоҳи макор, кани аз инҷо дафт шав, набошад одоби туро ҳозир медиҳам. Рӯбоҳ ҳайрон мешавад ва мегӯяд: фаҳмидам устоди ту кист. Устоди ту Зоғ аст. ҳоло ман аҷали Зоғро медиҳам. Ва думашро хода карда меравад ва дар назди ҳамун чинор худашро ба замин мепартояду мурда вонамуд мекунад. Зоғ меояд мебинад ва наздиктар ба наздаш парида меояд ки рӯбоҳ хоб аст ва ба ӯ мегӯяд: ту маро фиреб карданӣ будӣ, хести ки хобӣ. Ин фиреби ту ба ман намегузарад. Ва боз меояд наздиктар ки рӯбоҳ нафас намекашад ва бо нӯлаш дар гирди рӯбоҳ хат мекашад ва фири карда парида меравад. рӯбоҳ аз нақшаи Зоғ хабардор мешаваду аз ҷояш намеҷумад. Чӣ хеле ки буд, ҳамин хел хоб меравад. Зоғ баъди якчанд соат меояд ки рӯбоҳ чӣ хеле ки буд, ҳамин хел хоб аст ва хаташ кӯр нашудааст. Чӣ хеле ки буд, ҳамин хел истодааст ва бовар мекунад ки рӯбоҳ мурдааст. ва ба назди рӯбоҳ меояд ки рӯбоҳ ҳамин замон бо дандонҳои тезаш ӯро меқапад ва мегӯяд: ана акнун аҷали ту дар ҳақиқат дар дасти ман аст. Зоғ аз ӯ илтимос мекунад: рӯбоҳ ҷон, ман фаҳмидам тақдири ман дар дасти ту будааст. аз ту як хоҳиш дорам. маро аз ҳамин ҷарӣ тела де. гӯштам ҳам бомаза мешаваду ҳам қима мешавад. ба то хӯрданаш хеле осон мешавад. рӯбоҳ фикр мекунад ва мегӯяд ки дар ҳақиқат Зоғ рост мегӯяд ва Зоғро ба ҷарӣ тела медиҳад ки Зоғ парида меравад. рӯбоҳ мехоҳад ки Зоғро бидорад, аммо худаш ба ҷарӣ меафтаду ҳалок мешавад. Зоғ хурсандона ба назди мусича меравад. аз буду шуди воқеа ба мусича нақл мекунад. мусича чӣ гумон мекунед бачаҳо? мусича хурсанд мешавад. дугонаашро ба оғӯш мегирад. аз хурсандӣ ба бозию рақс медарояд ва ба Зоғ ташаккурҳои зиёд баён мекунад. бачаҳои азиз, ана ҳамин буд афсонаи халқи тоҷик, рӯбоҳ ва мусича. бачаҳои азиз, шумо ҳеҷ вақт ба мисли мусича нодон набошед. ба мисли Зоғ зираку доно бошед ва ба ҳилаву найранги касе фирефта нашавед. бачаҳои азиз, ба ҳамаи шумо сиҳату саломатӣ, умри дароз ва хушию хурсандиро орзу мекунам. хайр бачаҳо, то боздид.